Ба назари худат, Иззат, ба назари худат, ҳами, яъне ки мо аз таърих, аз ино ҳози мардум ҳамин воқеията мебинад, ҳамин имзои протоколи 44-ра ба манфиати мардум ва давлати Тоҷикистон медонӣ дар дарозмуддат ё не? Ин ҳами қагап. Не, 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 ӯ ман шумода мегӯм, вақте ки ин омад, ҳозир уҷа гирду атрофа агар гирем, вазъи геополитикиам бояд мо анализ кунем да, вазъи геополитикӣ, ҷойгиршавии миқёси Тоҷикистонам бояд анализ кунем. Вақте ки Тоҷикистон аз чор тараф иҳота шудагӣ, например, Узбекистон, Туркменистон, Қазоқистон, Қирғизистон, чи Афғонистонам толибон, забони ҳамун толибон ҳамуно кати ҳам чӣ медонена, ҳам ранги моҳону эрониҳою анамун як чӣ боем, курдою моҳон борем, медонена, як равияи чӣ дорад, поход, сходство дорад. Ҳати кӣ дора? Ҳати ҳамин туркзабонҳо. Надора, не, турк вообще дигай. Ман онқа намедонам. Толи паштуай сходство ба турко надора ки, Иззат, яъне ки дар 60% мардуми тоҷик зиндагӣ мекунанд, ки аз дасти ҳамин муғло манғито гирехтан, ӯ тарафи дарё рафтанд, ҳамуҷа зиндагӣ доранд. 60%-аш тоҷикай, боқимондааш узбеку дигар миллатҳо, 25%, 20% паштуай. Ино ягон сходство ба чиё надоранд ба Барои он ки, ака, ман шумода мегум да. Бубахшед, ман ҳаминҷа Имомалӣ Раҳмон дар арсаи байналмилалӣ, дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун чӣ гӯям, мост, мосте ки Афғонистон ба ҳамун гапе ки созмону дигар давлатҳои абарқудрат мерасон вай мерасон, баъзе гапҳоро мегуфт ӯ тарафта, фаҳмидем? Ана ҳамин чиза айни ҳол ки гирифтагӣ Узбекистонда додан ҳамун ҷара, медонед на шумо? Худат, Иззат, ҳамин масъалаи партизанҳоро қапи ба фирм беҳтара, ин фалсафаи. Не, не, иҷа партизанский движение вай рафтан мегирад, ӯ кори худаш хати. Ягон хел муваффақ шудӣ ба партизанский движения? Уҷа ҳаракати, уҷа ман майдони сиёсат даромадаги, ака, ҳаракати сиёсӣ дорум. Партизанский я тараф монди? Сари замин мақсад гапи замин мешавад, амбитсияҳои гуфтум, ҳаракати сиёсӣ, он чизе ки пешниҳод мекунад, бояд вая дур кард. Рости гапа ман мегӯм, ҳама вақт любой, чи Аврупо бошад, чи Амрико бошад, англосаксон, чи намедонам, туркзабон бошад, ҳама вақт вақте ки гап сари сарзамин мерад, якҷо мешуд. Ҳатто ҷангдам бошанд, дар ҳолати ҷангӣ бошанд, ҳам байни қавмо ҳамин задухӯрдам бошад, вақте ки Биё, Иззат, як чизи дига мегӯм. Ҳамин худат офитсери, худат офитсери, рутба чия? Капитан, капитан? Буд, ака, буд. Капитан, капитани, короче, антитерроризм, короче, хела гуфти гапо. Хай, ами, яъне ки ами ками милисо, ами мақомоти амниятӣ, ами чӯ ба ами қасами хӯрдагишон содиқ будан ба миллат намесанд, содиқ ба Раҳмонованд? Ин айтаи саволат кунам. Вақте ки, акаи Маҳаммад Иқбол, ман шуморо мегӯм, ки шумо назар ба ман аз сиёсат даруни ҳамин чиз ба калон шудагӣ да, шумо фаҳмидем? Ман даруни ин ба калон нашудиам, ман таваллуд шудагӣ, просто тамом, фаҳмидем? Ман таваллуд шудагӣ, ин реально ман оценивать мекунад, ҳама оценивать мекунад. Просто шумо хубтар медонем, ки Тоҷикистон извне идора мешавад, медонена? Тоҷикистон ҳатто мақомоти қудратиш ҳамаш извне идора мешавад. Ҳатто ман шумода мегӯм, вақте ки ман ҳоло ҳамунҷо будам, ҳамунҷо кор мекардам, солҳои 2013, намедонам, 14 буд, вақте ки оли Убайдуллоева нагирифта будам, Убайдуллоева гирифтану Рустама гирифтану ҳамон момент ба Ятимова гирифтам, Рустамам коррупсия гирифтам, фаҳмиден, акаи Маҳмад Иқбол, фаҳмиден? Ятимовам ҳамон вақт гирифтам. Вақте ки ино мегиранд, ман аку кор кардаги медонам, гирду атрофи хони якдигарошон бо подкрепление мемонанд ку вай ягон проблема накунад, рӯзи гирифтанда, медонед, ранги кинои Брежнев мекунад ку, Хрущёв мекунад ку, уну кия, Берия гирифтан ба, фаҳмидена? Анамихе тактика мегузаронанд, ки милисҳои бурда хони вай мемонанд, охранаи Ятимов снимать карданд. Вақте ки буромад, ҳамон бачаҳо мо пурсидем, ки чӣ ба ино шумона снимать кардосиам, ҳамон гуфт, ки ин мардака гирифтагӣ, гуфт, ҳеҷ ки намедонад, ҳеҷ ки эълон кардагӣ нестам, фаҳмидем? Уже где-то 3-4 рӯз шудааст. Кай шиди кор? И анамун солое ки ман ҳоли кор мекардам, соли 2017 агар ман буромада бошам ай Тоҷикистон, солҳои 2016 шуд. Ҳамун Рустам кай ай коррупсия буромад, ҳамун момента ҳисоб кунем. Шумо вақт урам гирифтагӣ, инам гирифтагӣ, ин бояд амният да мешуд, фаҳмиде на? Не ки амният ба барои чӣ роҳбар таъин нашуд? Барои он ки амнията роҳбарашам айку Эмомалӣ монда наметонад. Ман шумо онда мегӯм, Тоҷикистон пол ҳамин Раҳим Рамазона даже айку согласовать мекунад Эмомалӣ Раҳмон. Раҳим Рамазона ман гирам, агар Раҳим Рамазонам кадре ки мисол Россия рафт, представители МВДи Тоҷикистон дар Русия буд, ӯ кор кард дар унҷа, мисол хат одами хелчон буд, баъд гирифтам монда. Ҳама хел идора мешавад, ӯ извне идора мешавад, аз берун идора мешавад. Но ана ҳамин бозиҳоя ҳамаша специально военно-политическая тактика мегузаронанда одновременно, фаҳмиден, акай Маҳмад Иқбол? Ҳозир любой политики современный ба одновременно вай бояд военный система фаҳмад и политический система фаҳмад, фаҳмиде на? Глобальный система анамин чизоро талаб мекунад, барои он ки ҳам вай военный системаро от идодонад, ҳам политический системаи хуб дарк каратонад. Агар натонад, наметонад ва идора кард, барои он ки ҳамин чиза талаб мекунад: ҳам ҷангӣ, например, ҳам ҳушёрӣ, ҳам хитрость, политика, хитрость талаб мекунад, фаҳмидем? Барои ана ҳамин чиз мардуми тоҷик бояд ана ҳамин момент ба ҳама якҷо шуд. Ман ягон киса ягон чи гуфтанӣ нестем имрӯз. Он чизе ки мисол Кабирӣ гуфт, Муҳиддин Кабирӣ гуфтанд, он чизе ки дигаро гуфтанд, мо ҳама вақт қати мардум ҳастем, будем, мемонем. Маҳмад Иқбол, гӯш кунед, бахшид, даруни мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баян ҳама одами бад нест, фаҳмидем? Ман инам инҷа дар ҳамин майдон мегӯм, ки ҳама одами бад нест. Ҳамон бад одамоям, ҳамоноям маҷбур ки ҳамон кора кунанд. Шумо бо ама хубтар медонем, ки ҳамон муҳитда калон шудаги шумо, фаҳмидем? Ман он муҳитда калон нашудиам, ман просто як лавлавакош гашта гашта савод.